дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе намояндагони федератсияи велосипедронии тоҷикистон президенти конфедератсияи велосипедронии осиё осама аҳмад абдулло алшафарро пешвоз гирифтанд. ҳадаф аз ҳузур овардани худи президенти конфедератсияи велосипедронии осиё аз наздик шинос шудан бо шароитҳои баргузоршавии чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ мебошад. ёдовар мешавем ки барои аввалин бор тоҷикистони соҳибистиқлол дар моҳи марти соли оянда мизбони чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ мегардад. ман хеле шодам ки ба тоҷикистон омадам. душанбе хонаи дуюми ман аст. ман ба ин ҷо омадам ки дӯстони худро аз федератсияи велосипедронии тоҷикистон дастгирӣ намоям. инчунин аз номи конфедератсияи велосипедронии осиё ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи миллии велосипедронӣ барои ташкили чунин як чорабинии бузурги варзишӣ ба мисли чемпионати осиё изҳори сипос мекунам. боварӣ дорам ки чемпионат табиати зебои тоҷикистонро ба мардумони кишварҳои дунё нишон медиҳад. мо бо раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ барои дар сатҳи баланд гузаронидани чемпионат талош дорем ва боварӣ дорам ки бо дастгирии раиси муҳтарам мо метавонем беҳтарин мусобиқаҳои велосипедрониро дар кишвари шумо баргузор намоем. In history, and it's going to show the beautiful city of Dushanbe. ما تصمیم گرفتیم یکی از خوبترین مسابقه باید شود در عرصه تمام جمهوری. مقصد از آن است که همه بازیابی هم ورزشی بازیابی توریستی که دولت ما باید کشور ما باید باشد با همین مسابقه ترغیب شود. این باید در تاریخ یکی از بهترین مسابقه خواهد شد. қайд кардан зарур аст ки дар ин чемпионат ҳама давлатҳои осиё ширкат мекунанд. варзишгарони сину соли гуногун аз миёни бонувон ва мардон ва ҳатто паралимпистҳо ҷалб карда мешаванд. тими мунтахаби велосипедронии кишвар айни ҳол дар ноҳияи ҷайҳун машқҳои дастаҷамӣ гузаронида ба ин мусобиқа омодагӣ дида истодааст.